додгоҳи кассатсионии шаҳри Саратови Федератсияи Русия рӯзи 13 январ қарори идораи шиносномадиҳии Саратов дар бораи маҳрум кардани фаъоли 58-солаи тоҷик Қадам Исматовро аз шаҳрвандии Русия тасдиқ кард. Дар ин бора портали Бомдод хабар медиҳад. Қадам Исматов дар мусоҳиба ба хабарнигори Бомдод қарори додгоҳро ноодилона хонд. 13 январи соли 2022 додгоҳи кассатсионии Саратов ин парвандаро баррасӣ кард, вале бо вуҷуди ҳама далелҳои пешниҳод кардаи мо шаҳрвандии маро ғайриқонунӣ эълон кард. Гӯё ман ҳангоми гирифтани шаҳрвандӣ маълумоти бардурӯғ пешниҳод кардам. онҳо далел надоранд ва агар ягон далел дошта бошанд ҳам пас иштибоҳ аз тарафи шахсони масъул рух додааст, на аз ман. мутаассифона тамоми нозукиҳои қазияро ба инобат нагирифта қарори якҷониба бароварданд. ҳамаш аз он оғоз шуд ки Қадам Исматов ҳанӯз соли 2005 шаҳрвандии Русияро гирифтааст. дар авоили соли 2021 барои иваз кардани шаҳодатномаи ронандагӣ ба бозрасии давлатӣ оид ба қоидаҳои роҳи маҳаллӣ муроҷиат кардааст. кормандони ин ниҳод пас аз тафтиши асноди ӯ бо махзани худ аз Исматов хоҳиш карданд ки ба шӯъбаи корҳои дохилии вилояти Саратов биравад. дар он ҷо ӯ фаҳмид ки аз 24 ноябри соли 2016 бо дархости мақомоти Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошта, алайҳи ӯ тибқи 6 моддаи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне 187, 189, 307, 307 прим 1, 307 прим 2, 307 прим 3, яъне маҷмӯи стандартии моддаҳо барои мухолифин парвандаи ҷиноӣ оғоз гардидааст. калому эҳтиром ба ҳама ҳамдиёрон. Исматов як корбари фаъоли Фейсбук буда ҳукумати Тоҷикистонро фаъолона танқид мекунад ва дар бораи масъалаҳои муҳими рӯз андешаҳои худро баён мекунад. бояд зикр кард ки таҷрибаи маҳрум кардани фаъолони Тоҷикистон аз шаҳрвандии Русия ба як кори маъмулии мақомоти Русия табдил ёфтааст. масалан соли 2017 Каромат Шарипов ва соли 2021 Иззат Амон аз шаҳрвандии худ маҳрум ва ба Тоҷикистон истирдод шуданд. охирин бо парвандаи ҷиноӣ сохта ба 9 соли зиндон маҳкум гардид. имрӯз шумо парвоз ба Тоҷикистон доред. ба назди фарзанд